салом дӯстон, вақте ки барселона ва интер ба ҳам рӯбарӯ мешаванд, тамоми ҷаҳон нафасашонро дар сина нигоҳ медоранд. Ин танҳо бозӣ нест, ин рӯёрӯии фалсафаҳо, таърихҳо ва ормонҳост. аз як тараф дастаи бузурги Каталония ки бо вуҷуди тағйироти наслҳо дубора ба қуллаи Ла Лига баргашт ва ҷомро ба даст овард. аз тарафи дигар гиганти Милан ки бо тамоми қувваташ барои охирин шонси насли тиллоии худ мубориза мебарад. ҳар ду даста медонистанд ки ин бозӣ ҳалкунанда аст. ҳар ду тамоми тавоноии худро сарф карданд ва ҳар ду мухлисонро ноумед накарданд. чун ҳар вақта мо бозиҳои Барселонаро дар телеграм-канали худ ба таври мустақим тамошо мекунем. агар хоҳед ки дар ҷамъияти футболӣ бошеду аз хабарҳои бештар огаҳӣ пайдо кунед, пас ба телеграм-канали мо бо пайванди дар зери навор буда даромада обуна шавед. имшаб иштирокчии дигари финал маълум мешавад. ПСЖ бо бартарии 1 гол Арсеналро дар Париж қабул мекунад. Артета бо ҷавонони худ талош барои баромадан ба финал мекунад, вале армияи Энрике ба ин иҷозат доданӣ нест. ин ҳам дар ҳоле ки Дембеле омодааст имшаб ба майдон баромада ҳам барои дастааш кӯмак кунад ва ҳам барои соҳиб шудани тӯпи тиллоӣ худро нишон диҳад. пешгӯии ман ғалабаи ПСЖ дар иҳотаи мухлисонаш аст. шумо чӣ фикр доред? пешгӯии худро бо 1х карда бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG Barça то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. рақобат дар Милан аз лаҳзаҳои аввал ба як бозии шоҳмот шабиҳӣ дошт. ҳар як бозингар нақши худро медонист, аммо эҳсос ва оташи футбол то рафт пуршиддаттар мешуд. нимаи аввали бозӣ саҳнаи шиддат ва интизорӣ буд, лаҳзае ки нафасро дар қафас нигоҳ медошт. Интер аз имкониятҳои худ хуб истифода кард. Лаутаро чун як роҳбари воқеии ҳамла голи аввалро зад ва дар охирҳои қисми якум Чалханоғлу аз зарбаи ҷаримавӣ ҳисобро 2-0 кард. ба назар мерасид ки ин аллакай ҳукми ниҳоии бозӣ мешавад, аммо Барселона дастаест ки таслим шуданро намедонад. дар нимаи дуюм каталониҳо бо рӯҳияи нав баромаданд. ҷавонӣ, ҷасорат ва фалсафаи ҳамла дубора ба шиддат даромаданд. Гарсия ва Олмо фарқияти ҳисобҳоро кам карданд. ду зарбаи аҷибу дақиқ. сценарияи бозӣ ба рақобати якуми дастаҳо шабеҳӣ дошт. фишор афзоиш меёфт ва чунин менамуд ки Интер дер ё зуд мешиканад. дар дақиқаҳои охир Рафиня ба нилнориҳо умед бахшид ва Барселонаро дар ҳисоб пеш баровард. аммо футбол метавонад ки бераҳм бошад. дар ҳамлаи ҷавобӣ Ачерби голи ҷавобиро зад ва бозӣ ба дақиқаҳои иловагӣ рафт. вақти изофӣ аллакай муборизаи ирода ва қувваи рӯҳ буд. вақте ҳама интизори зарбаҳои пеналти буданд, Фратези даст ба кор шуд ва тӯбро ба дарвозаи Барса ворид намуд. бо вуҷуди фишори шадид дар дақиқаҳои охир ва якчанд наҷоти аҷиби Зомер, Интер муқовимат кард ва пирӯз шуд. ин бозӣ девонавор, зебо ва ҳамзамон бераҳм буд. Барселона мағлуб шуд, аммо шикаст нахӯрд. баръакс, даста дил, ирода ва ҳаваси беохирро нишон дод. ин гуна бозӣ на танҳо таърих менависад, балки ояндаро месозад. Ламин Ямал боз ҳам як нерӯи ноқобил нишон дод. Педри ва Олмо мағз ва ҷони ҳамла буданд. Гарсия бошад, як кашфи воқеӣ шуд. бале, бо чунин шева мағлуб шудан дардовар аст, аммо ин шикасте шуд ки нерӯ мебахшад. агар имрӯз Интер як набардро бурда бошад, Барселона роҳи худро ба сӯи ҷанги бузург идома медиҳад ва инро бо шеваи зебо мекунад. ман аз даста фахр мекунам. баъзан чунин мешавад ки шумо худро беадолатона ҳис мекунед, зеро ба назар чунин мерасид ки қарорҳои довар дар тарафи мо набуданд, аммо мо бояд инро қабул кунем. ман дигар дар бораи доварӣ гап заданӣ нестам. имрӯз мо шикаст хӯрдем, аммо дар мавсими оянда бармегардем. ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо яке аз ҳадафҳои мост. вақте ки мо дар хона бо мухлисони худ бозӣ мекунем, мо дастгирии бузург мегирем. имрӯз даста тамоми кӯшишро ба харҷ дод то ғолиб бояд. мо бояд кори худро идома диҳем. дӯстон, шумо оиди бозии Барселона муқобили Интер чӣ гуфтаниҳо доред? ҳатман фикри худро дар комментария навишта, наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид.